тоҷир, таксист, духтур ва муҳосиб ҳамаи инҳоро чӣ бо ҳам мепайвандад? албатта ки телефони мобилӣ. дар замони муосир зиндагиро тасаввур кардан бе телефон имкон нопазир аст. вале ҳолатҳое рух медиҳанд ки мо ногаҳон телефони худро аз даст медиҳем. ин барои мо хеле ногувор аст. дар ин сурат мо зарурат дорем ба таъмири саривақтӣ ва бо нархи дастрас. ба ҳамин хотир пешниҳод мекунем таъмир TG аввалин шабака дар YouTube. бо забони нови тоҷикӣ маслиҳатҳои муфидро ба шумо пешниҳод мекунад. таъмир TG ба хотири пешгирӣ аз хароҷоти зиёд ва саривақт ба анҷом расонидаи корҳои шумо пешниҳод мешавад. бояд ки таъмир TG ҳама намуди наворҳои муфидро ба шумо пешниҳод хоҳад кард. ба шумо омӯзиши ройгон ва сарфа аз вақту роҳгиро кафолат дода мешавад. таъмир TG обуна шавед.